имрӯз видеои калон мешавад. Дарҳои арзон дар душанбе якум ҷой мешавад. дӯстони азиз, видеомро то охириша тамошо кунед, ҳозир мефаҳмед. Роллер плат дар Тоҷикистон якум ҷо рафтааст. 15 сол кафолат, дору, герметик, оҳан, спирт ҳамаш қоидавӣ. Шумо дар терезаҳое ки арзон 120-130 вариантҳои арзон дар кора ина. Форточка тамом намудиш хати. Дарои пластикие ки агар барои бания арзонтон дар кор мешавад 170 ба 70, 180 ба 70, 190 ба 70, 2 ба 70. Барошан 80 ҳам ҳастай. Яъне дарои арзон онам 550 сум. Шишадоро профилои 8x4, профилои гил ба гил 3 ба 2, беҳад листи ғавсай, гилдор, иш бегил. Ду замок иборат аст, бо айдани нашник замок дорад, тарафи дурунои и дар хайтек стил. Дари я таваққаи ковни мо баландиш 2 барш 90, ира бо 2 таваққаш ҳам дорем. Чӯби тоҷикӣ буд, оҳанӣ буд, ҳамаш тоҷикӣ буд. Анаки шумо дарои чӯбиҳое ки барои дирини хона, дарои российскиро гам. Чӯби беларус ки дар кор мешавад, ям ҳам хеле размери 60, 70, 80 дорад. Дарои дурини хона барои дом бисёр одамон мегиранд. Ина дарои хайтек размери 60, 70, 80 дорад. Российский эмалда омадем. Болош краска либои латара тар када шакидан гирем. Бала рақамаро мемонем 909 33 76 76. Ба ҳамин рақам муроҷиат мекунед. Адресои мо Ноҳияр Рӯдаки, Ленинский район, пеши Молбуда Чоршанбе. Ипарам дарвоза, мағозаи 24. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Натиҷа. Шумо дар инамин 6 моҳ шудаста и дарора сиёмка накардем дӯстони азиз. имрӯз видеои калон мешавад. Дарҳои арзон дар душанбе якум ҷой мешавад. дӯстони азиз, видеомро то охириша тамошо кунед, ҳозир мефаҳмед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк дӯстони азиз. мо сар кардем, рафтем. Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯзанги навори мо беҳад калон мешавад. Мо шумода иншоалло скидкаи 10% қадри терезаҳои каришнара аяла сар метем бо дари оҳани пластик чӯбида понроз абзор мекунем. Марамат рафтем. Терезаҳои мо бародаро свети мариони роллер плат дар Тоҷикистон якум ҷо рафтааст. 15 сол кафолат, дору, герметик, оҳан, спирт ҳамаш қоидавӣ. Баландиш 130, барш 120, якта байн мешавад. Нақша мо 900 сомон кардем. Дудараша ҳамин стил 120-130 ду параши мешавад. Нархи ира мо 1000 сомон кардем дудараша. Бо меоем размери 120-130 российский вариант. Ята гулухо, ята шуй мешавад. Нархи ира мо 800 сомон кардем. Форточкадорша ира 900 сомон кардем. Ҳамаям ё 120-130 15 сола кафолат, дору, гермет, охан, спесер, дадринаш ҳамаш кафолат шикати. Ана размерое ки 120 ба 140 да мебием. Баландиш 140, барш 120, байнаш мешавад 950 сомон, ду параши мешавад 1050 сомон. И размерои стандарт бародаро, як шумо дагар размери не стандарт дар кор мешавад, наи рақамаро мемонем, занг мезанем ё ки квадраша айхел гавзанем, агар квадраша ма шумо да 550 100% мезанем метием бародар. Ана терезаҳое ки ам хеле каришни як хеломага пушти хонаи арзонтар дар корай, на размерои 120 ба 130 730 сомонай. И дуюм сортай бародаро. Пушти хонатон намешавад, пеш хона да мешавад. Аки боз чизи зурша бигирем бо хубтар ака. Размери 120 дар 1 670 сомон, баландиш 120, барш 1, сечишма ята шуй мешавад 650 сомон. Ишам 120 ба 130 бародаро 900 сомонай. Ана мегзарем ҳамун материал, фақат свети сафедиш хати. Ана 120 ба 130 ду параши мешавад 770 сомон. Квадрати шумо да 450 мегалта. Либо ҷо заказ кунед ай 500 зиёдтай. 120 ба 140 айда 40 сомон фарқ мекунад. 750 не 780 сомон. Бием мешавад. Ана як дараша мо 680 сомон 120 ба 140 ча кадагем. Як дараша 670 сомон кадагем, 570 670 сомон. Ана фигурашам астай. Мегӯям ки хеле панчшма майдаи бад нашава, ина чашмои калон-калон, сечшма ё нархои терезаҳо. Анаи терезаҳоро тамошо кунем бародаро, терезаҳое ки турк пенай, и либои размер дорен, ай 1 дар 1 то 1.5 ба 1.5. Нархои 120 ба 140 дар шумо сар метем, нигоҳ кунед. 500 сомон ята байнаши мешавад, материали туркпен, даруношон спесер задагӣ оҳан дорад. 500 сомон. Размери 1 дар 1 350 сомон. 120 ба 130 480 сомон. 120 ба 130 форточкадор 530 сомон. 130 дар 1 450 сомон. Бо мешавад шумо дар терезаҳое ки арзон 120 ба 130 вариантҳои арзон дар кора ина. Як дона терезаро мо барои шумо 460 сомонӣ кардем. Ина мекардам шумо мақулай
460 сомон. Або терезое ки барои хонаотон агар терезои майда дар кортон бошад, терезои майда 400 сомони ина. Як дар 120 ҳам уша бигирен ё иша бигирен, як нархай. Дарои пластикие ки агар барои бания арзонтон дар кор мешавад, 170 ба 70, 180 ба 70, 190 ба 70, 2 ба 70. Барошон 80 ҳам ҳастай. 450 сомон ҳамаи намудиш 450 сомон аст. Ана дарое ки тиёмни дуб шумо агар барои баниятон дарои качсин дар кор мешава, размерашон аяло гав зан шумо да 180 ба 70, 190 ба 70, 2 ба 70 бодорем барошон ҳами размеро 80 шум астай. 80 1100 сомон, 70 1000 сомон. Материал гарантия турки 15 сола. Ина размери калонош, ина размери майдаш ҳама намудош ҳаст. Бо ина терезое ки майда дар кор мешава, утариш ҳам астай. 1 дар 120 350 сомон, 1 ба 80 330 сомон, 80 ба 80 300 сомон. Фортушка тамом намудиш хати ай 100 сомон то 200 сомон бародар. Дарои чӯби барои дурини хонатон яки дарои арзонтон дар кор мешава, ина 450 сомон, баландиш 2 бариш 90 бо дора 190 ба 90. Ям 550 сомон, 550 бародар. Ина бо дарое ки унаму хеле 1000 сомонро нишон метем, аввал стили арзоншам баровардагем, нархи ирамо 600 сомон қати замокош пул метем. Замокош қати. Анаи сафедош эмал 450 сомон, ишам 450 сомон, сиёҳшам 450 сомон, сафедшам 450 сомон. Либой намуд размер меёве иншалло. Бо дарои ЧПУ буромадагиай навинка бародар, ина бинен гилошона фасониша, и хеле гил дора, гили классик дора мақсад. Ина тамошо кунед. Нархои иёра қати замокош мо 600 сомон кардагем. Чанд размер дорем? 190 ба 90, 2 ба 90, 180 ба 90. се размер қатиё дорем. Бародаро дарои арзон барои ки намои кладовка ё ки ягон ошхона, пошхона, тандурхона мемонем, як хел мардумо бародар ҳамеро ба хонаш дадестай. Мо ҳамеро ба качествен буровардагем. Ана чи краскошам ғавз, замокошам ғавз, ду тарафа оҳани, байниш стекловат. Ай гӯем ки як 10 намуд размер дорем бародар. Либо размерш мада занг занем ё ки ҳамин рақамада бинависем, машмула ҳама размерш менапартам. Нарх ирамо 550 сомон кардагем, даронашон стекловат. Я дарои арзон онам 550 сомон, и гӯем ки дари ҳамо акаша. 650 сомон, листошон айбайда 2 мм ғавсан, ям стили классикай. Листои хели одноразовый, хели как односплошной астай. 850 сомон, ду тарафа охан, листи 07 қатиай. Ду тарафа охан 850 сомон. Иш мешава 800 сомон. Тарафи дуруношон МДФ доран. Тарафи дуруношон диден МДФ ай. Иш охани бо. Ин наршон 850 сомон. Ду таваққара сар мекунем, ин ҳами ду таваққара мо дорем ай 1500 сомон то 3700 сомон дорем. И ҳозир 1800 сомон шай. Тарафи дуруншам охан, тарафи беруншам охан. Ай ду замоги борот аст, листошон як. Ана бои дарое ки мо ду тарафа оҳане заводико разделни меган, и тарафи дуруншам оҳан, беруншам оҳан, листои талшинаи ғавз 2300 сомон. Бо ина даре ки арзон агар шумо да мефора, ина дарои арзона нишон метам. Ду таваққаиро тамошо кунем, баландиш 2 бариш 120, нархи ирамо 1400 сомон кардагем. Бо дорем 1100 сомоншам ира дорем. Дарои оҳане мо листои талшинаи як барои дуруношон МДФ, даре ки сафед дашон мақула, ина да ин рақам муроҷиат кунем. 1400 сомон, ду тарафа оҳанам гӯя мекунем, МДФ ҳам гӯя мешавад. Шишадоро профилои 8x4, профилои гид ба гид 3 ба 2, беҳад листи ғавсай, нархо ирамо 1900 сомон кардагем, размер 2 ба 90. Бо ина бародаро як хело мегӯянд листои ғавз дар корай, листои 1.7 қати задагем. Ду тарафа оҳан, 3 замок дора, резин ду тарафа, ҳам тарафи дар, ҳам тарафи коробка, 2400 сомон, листои 1.8 қати ай. И дарор ай медонен дари мақсад матви легран як мегем, нархи ирамо 1900 сомон кардагем, тарафи дуруношон МДФ-ой ки малони ина. Как МДФ математик малошни задагиай, нархи ирамо 1900 сомон кардагем, свети каришишам астай. Дари стимул баландиш 2 бариш 90, тарафи дуруношон МДФ-ой ки сиёҳ, ята начни замок, ҳамаш қоидави резин утуклит, нархи ирамо 1250 сомон. Ду тарафа оҳан ҳамин дара, ду тарафа оҳаншам дорем. Ишам нархш 1250 сомон. Баъд дарое ки профили шишагӣ астай, баландиш 2 бариш 90, нархи ирамо 1650 сомон кардагем. Сохти расиски, гӯем ям даре ки ранги расиски буровардагем, нархи ирамо 1500 сомон кардагем, қариб 10 намуд стил дорем. WhatsApp да мепартам суратошона.
ҳастаи даротон шумо дар светои каришни ё светои матри дабатон задагиай ина бо светое ки новинка баровардагиам свети серви дарношон мдфое ки сафед задагиай бинен мдфшона чӣ тавр мдфи фасони хушрӯ задагиам нархи ирамо 1500 сомон кардагиам баландиш 2 барш 90 либой размер под заказ мегирем дарношонам либой сфед мекунем дар легрансе ду тарафа оҳан нархи ирамо 1100 сомон кардагиам бо дорем 1000 сомон 900 сомон 800 сомон ана дарои O'zbekiston агар якадам шумо темага дарои O'zbekiston тарафи дурношон сери дуруншам оҳан беруншам оҳан баландиш 25 барш 95 25 ба 85 195 ба 85 се размер дора 1650 сомон ана ин дари мо легранчор мебошад легранчор тарафи дурношон мдф дора ин нархи ҳам арзонай 1000 сомон кардагием иш ду тарафа оҳан разделни 192 метр астай 1500 сомон дарое ки шумо дар паҳм дар кор мешава 1 метра ина 1 метрам дорем 1250 сомон баландиш 210 дорем 220 230 ам дорем бародар ана листои 1 ду тарафа оҳан қати 1550 сомон баландиш 2 барш 90 тайёр астай дигар размеро пад заказ ана дарое ки ами яхело дарое ба кисашон муҷетни даро буровардагем свети матови свети порошкови тарафи дурношон мдфи сиё баландиш 2 барш 90 баландиш 1 барш 90 1500 сомонӣ дара бинед чиста сохти российския ана листои талшнаи ғавс нигоҳ кунед гулдор иш бегул ду замок иборат аст бо айдани нашник замок дорад тарафи дурунои идар хайтек стил дурунша диден хайтекай 2100 сомон нархи дарбад ана фақат размери 2 ба 90 мешавад ина дарое ки ду таваққаи уҷи мо дар российски омадем баландиошон 25 барш 120 тарафи дуруношон хайтекай петли замок часпак и тоза дар россияй нархи ирамо 3100 сомон кардагием ина бо O'zbekistonро чанд намуд гул дора ина я съёмка кунен иёра ду таваққаошам астай 1600 сом ду таваққаш 2700 сомон дари гава 10 сантиметра баландиш 25 барш 86 ана мдфо иё ҳам 10 сантиметрай дурношон сафед кардагия дидем дурношон чӣ хелай дурношон полни ойнашам астай хито медидаги ойнаам астай ана дарое ки оҳани российски фирмаи темп қати дурношон хайтек дора баландиошон 25 ба 86 195 ба 86 ҳастай размерошон 2800 сомон ду таваққаш астай 4300 сомон ана ишам фирмаи темпай дурношона диден слонови кост фирмаи темп се слои резин се замок се часпак ҳамаш қоидави ишам нарх 2800 сомон ҳамира дорем мо масалан шумо дар камтар муҷетни арзонтар российскиро вардагем гули версачи нархи и 2100 сомон бо дорем светиш гарда муар яъне чхел света темно-синий ҳарду нархш 2100 сомон ишам 2100 сомон ана ишам 2100 сомон бо свети сериям дорад 2100 сомон 4 расветка дорад дарои российски номи и витраж иш нотай баландиш 25 барш 86 бо дорад 25 ба 96 нархҳои ҳардуш 2400 сомон тарафи дор мдфи ранги шона дора ғавсӣ дар 8 сантиметр ай ду резин иборат аст дар я таваққаи ковни мо баландиш 2 барш 90 ира бо ду таваққашам дорем ду таваққаш 5800 сомон я таваққаш 3800 сомон тарафи дурношон мдфи сиё дора мдфи сафед бо дорем дурунша оҳанай мекунем анаи дари ду таваққаи мо баландиш 2 барш 120 дислоя шиша байношон гул нархи ира мо 2800 сомон кардагием яки кадоми шумо дар инам хел дарое ки ранги гигант дар кор мешава ба ин рақам муроҷиат кунед ина хел размераи калон барш ранги дарозам када метиҳем бародаро нархи ира мо дани вирема 4800 сомон кардагием чанд ба чанд дар размериш баландиш 270 барш 180 ан дарои чӯби тоҷикӣ буд оҳанӣ буд ҳамаш тоҷикӣ буд анаки мо шумо дарои чӯбиёе ки барои дирини хона дарои российскиро гап мезанем дари шипон баландиш 60 баландиш 2 барш 60 70 80 дора дар дирини комплектшон замок часпак намедроя коробка обналичка медроя нархи и 920 сомон бинем чанд расветка дора
اینا گلوی زرد، ورساچی، گلی آنتالیا، گلی کلاسیک، گلی قوش، گلی ورساچی همه نمودشون یک نرخه. تازه چوبی بلاروس که در کل میشود این هم خیلی رزمیر 60 70 80 داره در درد کامپلت коробка обналичка داخل میشود 1650 сомон свети золотой дуб свети венга هر دوش بلندشون 2 با 80 یورو باز заказ میشه дарои дуруни хона барои дом бисёр одамон мегиранд ина дарои хайтек размери 60 70 80 дора нархошон 830 сомон кардагем баландиш 2 барош 80 дар дарини комплект коробка обналичка марамат бинем чанд намуд расветка дора дарои расистки эмалда омадем болош краска либой латара тар карда шакидан гирем баландиш 2 барош 80 бо дорем 2 ба 70 2 ба 60 размеро астай нархира 1100 сомон кардагем дар комплектшон фақат коробка обналичка дохил мешавад томошо кунед чанд намуд расветка айшам астай ина бародаро чизе ки дар мағозаи мо ҳамаша дар шумо нишон додем бародар ана бо чизе ки наёфтен рақамаро мемонем 909 33 76 76 ба ҳамин рақам муроҷиат мекунед адресои мо ноҳияи рӯдаки ленинский район пеши мобуда чоршанбе ипарам дарвоза мағозаи 24 дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат